салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо бародаро 8 намуд мошини фурӯшие мебошад ки иншоаллоҳ ба шумо маъқул мешавад. бародаро, касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап биёед ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яка мошини фурӯши мо Mercedes Benz классе бошад ки соли бароришаш 2007, объем мотор 2.8, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. срочно мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. танировка ҳуҷҷатҳояш то 01/2022 мебошад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 101 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 672 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 09 00 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2009, объем мотор 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. Toyota Camry мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. климат контрол, сидени лифт, мултирул савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 110 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 732 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 78 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Daewoo Tico мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотор 08, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. мошин полни фулай ҳамаи ҷош 100% қатъи гарантияш қатъи пеши любой устода ҷавобаш қатъи дискаш қатъи савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар Турсунзода. нархи мошин 29 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 193 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 771 11 11 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объем мотор CVT, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. японка ганда тозаи кузов дарун пусидагӣ задагӣ надорад. пробег раднояй. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 566 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 55 58 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Pilastra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. танировка 1 сола, газ евро 4, мотор инжектор, беҳуда занг назанен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 233 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 22 32 58. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Pilastra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер кор мекунад. 4 баллон нав, 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 220 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 93 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош 5 моҳа, 4 баллон навай, моделай муомила дорад. мотор масъала расход надорад. қарор дорад ин мошин дар ёвон. нархи мошин 20 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 136 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 01 96 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی ما BMW 3 سری 3 باشد که سالی برادرش 2003 آبیو موتور 25 سوزش وریش بنزین коробка پیداچش مکانیکا در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین ساختنش بهترینه، نه پناه یگان جای زدگی ندارد. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 65500 سومانی بر روبل زیرا گردانیم 436000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 907 50 77 99. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.